ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Хонатеҷа, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик. Созани хубен, ирӯз 14 ноябри соли 2024 17 минут навор кардем баҳри шуморо. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар WhatsApp роё кунед, навори баъдна дар ютуб, дар тикток, инстаграм реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. мошинои фурӯшӣ дорем. як када замин дар кор, як када хона дар кор, як када квартира дар кор. хонаҳо аз ҳар як минтақаҳои Тоҷикистон мондагием. арзону қимат арала. дӯстони азиз, мақсад ҳамаи намуди рекламаҳо дар имза навор ҳастай. бо диққат тамошо кунед. дар ӯ комментария нависта аз куҷо то чанд сум шумо хона дар кор, замин дар кор, квартира дар кор. навори баъдна ҳаракат мекунем, аз рӯи комментҳои шумо наворро сар кунем. бачаҳои азиз, ба хотири пешрафти канали Хонатеҷа наворда лайк бизанед, дар канал подписатся ки наворамо сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, салом дӯстон, беҳтарин аппаратҳо барои сабзӣ реза кардан. аппарат 3 насадка дорад, 3 намуд реза мекунад, 1 моҳ гарантия, доставка то районтона бескладна, нархш боша 550 сомон. аппаратҳо барои аренда ҳам ҳастай. харидоро бошанд, рақамҳои соҳиби аппарат дар рӯи экран мондагиай. занг бизанед, заказ кунед, харидорӣ кунед. мегзарем ба аввалин эълони ирӯза. мега ассалому алайкум, мо дар замин дар кураи бетонш рехтагиам боша мешава, аз дохили Душанбе 2 ё ки 3 сотих замин боша мешава. кадуми дора мада занг бизанед, мо мегирем гуфтагиай ҳамин акамон. рақамҳои ватсапшон ахираш 4580 ҳозир занг бизанед. мардами заминдор бетараф набошен. ака да занг занен, и барои шумо як шанси беҳтаринае ки мехара. просто акара эълон кардем, нафарои заминдор заминошона через эълон мо мефурӯша. шумо да эълон дар кор бошад, дар WhatsApp нависед, навори баъдна эълонтон мекунем. азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, ма дар хонаи фурӯшӣ дар кураи аз Душанбе Маяковский 33 боша мега мешава. нархи хона то 250 000 сомонира боша мегирам. ватсапшон ахираш 7929 да занг бизанен, ака мега занг занен, мегирам. нафарое ки ами тарафҳои амои 33 Маяковский то 250 000 сомонира мақсад хона дорен. и шансам айдис натен, хонаҳотона акада пешниҳод кунед, мегира. ассалому алайкум дӯстони азиз, ма да аренда квартира дар кора мега. мақсад оилавӣ мешинем гуфтеса акамон. хонага боша то 2000 сомонӣ моҳона фақат аз Душанбе дар курай. 2000 сомона то 2000 сума мақсад акамон мешина. хонага боша бо хубай. мардуме ки хонаҳотуно аренда метен, мақсад квартиран шинонданиен, ака да занг бизанен, ҳамроҳи ака масъия кунед, хонаҳотуно дӯстон биспорен. лайкҳоро бизанен, подписатся кунен. тикток, инстаграм бо номи Савдо ТВ дар ютуб. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз 7 сотих замин дорад. ана ҳамин хона 3 дар хона кардагӣ, 1 то калидор дорад. хона мақсад нопурра, хонаи мақсад нопурра, пурра шудагӣ нест. 150 000 сум нархи хона. боз муомилаи хубам дорад. дӯстон азиз, рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp шонда метавонед занг бизанед, боз муомила ҳам бикунед. наздикишта об свет дора мега, мактаб дора, аптека ҳам дора, соседо ҳама мардам ҳастанд. хулас ина раҳ, инами хона. хонаро ба кирпичи пухта бардоштиянд. далши маблағ нарасид, фикр мекунам ба ҳамон хотир савдош мекунам. 150 та муомилаи хубам дорам. нафароне ки
мақсад хонаха расен. Канали мо дар ютуб бо Сауду ТВ ҳам аст дӯстон азиз. уҷода гизарен, дар уҷа ҳам хонаҳои арзон мо навор мекунем дӯстон азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Сино ҷамоати Вашгирда қарор дорад. нархи хона 130 та. муомила ҳам дорад. ду хона масоати умумии хона 8 сотих мебошад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапда метавонед занг базанед. тагш подвал, баня дарунашда ҳастай. ошхона дора. 30 дарахти мевадиҳанда ҳам дора. боз муомила ҳам дора. документҳо 100%, касе ки мегира оформид мекунем, меспорем. медпунктам дора, об светам дора. ин масъалааш мақсад камбудӣ надора. касоне ки мехара 130 000 сомонӣ мегем ки бо арзонаш мекунем. нафароне ки аз ами тарафҳои Файзобод хона хоҳиш карден, акада занг бизанен, хонатона буфурӯша бача азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Вахш ҷамоати биологӣ деҳаи Тайбеда қарор дорад. 4 хона 8 сотих масоҳат дорад ки бо нархи 150 000 сомонӣ мефурӯшанд. рақамҳои ватсап 15 45 ахиришда занг бизанен. мега ки 4 дар хона ва калидорш. ду хонаи 5 метра ва калидораш дуташ боз 4/3. кухни баня аловхона дорад. деворош хишти лой, свет дора, об ба насос мекашен, мактаб ҳаст, беморхона ҳастай. хонара байнами састияни кадем, далши мақсад маблағ нараси сумон дар кора мефурӯшемша. 150 та муомилаи хубам дора. хулоси гап, нашоти ҳар як хона ҳамроҳи соҳибхонаҳо занг базанен, маслиҳат карда бигирен дӯстон азиз. мегзарем ба чормин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ду временка 12 сотих масоҳат, ноҳияи Ҷайҳун, деҳаи Наврӯз, ҷамоати Истиқлолда қарор дорад. ана ҳамин хона 80 000 сомонӣ мега. ова бинен чӣ хел ови парчови зур. ина хона, ина ҳавлӣ, ина хонаи барак. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап шонда метавонен ҳозир дӯстон занг бизанен, маслиҳат кунен, бигирен. лайкоту намонен, подписатся кунен, подписатся. ҳамин канали хонатаҷа баҳри шумо кушодагиай. мақсад ҳаррӯза пашти навор мекунем, хонаҳои ҳархела, заминҳои ҳархела, квартираҳои ҳархела баҳри шумо дӯстон азиз. агар ирӯза наворда ягон хонаи бадтар бидид наёфтен, ноумед нашен, навори баъдина боз хонаҳоро навор мекунем ё ки видеоҳои пешниро тамошо кунен, уҷам ҳастай. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. ана хона, мана хона. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон да қарор дорад. ду хона плюс калидор, 8 сотих замин масоҳат. нархи хона 95 000 сомонӣ мега. 95 000 да. ана ҳамин хонара метавонен ҳозир занг бизанен, маслиҳат карда бихарен дӯстон. об свет дора мега. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапшам кор мекуна. хонара 2016 сол сохтагӣ, техпаспорт дора. обаш 100 метр дурай. соседо доранд, светам дора. магазин, мактабам наздикии ҳамин хонада қарор дорад дӯстони азиз. айни ҳол дар тамоми ҷо шароитҳо муҳайё шудастиянд. мақсад обам ҳама ҷода баровардастиянд. хулоси гап, рӯзторӯз нарх навои хонаҳо қимат шудасай. ин хонара занг зада срочно бигирен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки шаҳри Ваҳдатда, деҳаи Чаманда қарор дорад. 8 сотих замин, ду хона 190 000 сомонӣ меганша ки боз муомила ҳам дорад. 190 та савдои фасонша мекунанд. об свет дора. ватсапшон ҳар дашта метавонен занг занен, дастӣ или ватсапшон. ду хона плюс калидор,
плюс кухнию баня дарунаш дай. ҳуҷҷатхона беруна, ремонти хона миёна, ҳуҷҷату сатфоиза, гирди хона маҳкам яктарафш. Мактаба, масҷида, мағозаҳо мега пеши ҳамин хонада қарибай. Маълумоти пара оиди ҳамин хона дӯстон рақамҳои WhatsApp ҳар даштан метавонед ҳозир занг бизанед. бисёри бачаҳо мақсад фуромӯш мекунанд ки лайк мона, ҳамин лайкҳоро ҳатман бизанед, подписатсия кунед ба фоидаи худтон дӯстон азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хурӯсон деҳаи Правдада қарор дорад. 128 000 сомонӣ, ду хона калидор, 25 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои дастӣ WhatsApp-да занг бизанед. мега ки алишам мешава ягон мошин боша 100 000 бита болои ягон мошини приёраҳай, нексияй, мақсад маладёжни кадагӣ боша мешава алишам мекунем. документ дора 40 километр Душанбеда наздикай мега 40 километр бохтарда ис наздикай. хоб бо мега 4 дар хона подвал ҳамон кухниш қатия мега ба ҳамин нарх дохили ҳамин нарх да 128 000 ҳамин қатӣ обши ҳамаша мега мефурӯшем мега иҷа бо 4 хонaiga. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз 6 сотиқ замин 3 дар хона 168 000 сомонӣ мега ки бо муомилаи хубам дорад дӯстон азиз. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp занг занед об бинен да хона. ремонт шикатур монтаж свет шикадагӣ об дора светш дар пеши ҳамсояҳо ҳаста мега мақсад пешда ҳастай гузарондан дар курай ҳуҷҷату сатфоиза кухни подвал дора гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ хулас ки 168 мегем боз камтару муомила ҳам мекунем мегам. бачаҳо азиз ина занг занед рақамҳои ахираш 91 31 ёки 25 28 ахираш ёки 61 51 WhatsApp-аш аз Русиям прямой занг бизанед ин ҳамин хонара сроочно штагай бигирен. нафаре ки аз Ҳисор Уртабуз хоҳиш карден ина пожалуйста. мегзарем ба ноҳумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Ҳисор шаҳраки Шаҳрора духонага 4 этаж 90 квадратный метр 270 000 сомонӣ боз муомилаи хубам дорад. рақамҳои WhatsApp да метавонед занг бизанед. дар сентр аз Душанбе аз ноҳияи Сино 3 километр роҳай мега 24 соат техникаҳош кор мекуна. дар наздикии хона роҳи калон, вокзал, больница, садиқ, масҷид, адели, мирисахона мақсад ҳастай. мактаби бозорча боз мактабҳои омӯзиши иловагӣ ҳам ҳастанд. инҳо мега 200 то 300 метр раҳошон разница дора. хулас дар сентри шаҳри Ҳисор хона қарор дора. маълумоти пара дӯстон худотон бо ҳамин рақамҳои WhatsApp ҳар дашта занг бизанед ёки номерои дастӣ прямоя метавонед занг занед дӯстон маслиҳат карда бигирем. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи рӯдакӣ поёни корвон мошинбозор нархш 180 000 сомонӣ мегӯянд ки бо муомилаи хубам дорад. 6 сотиқ замин 2 дар хона калидор баня об свет дора. WhatsApp-шон или WhatsApp-и дигаришон ҳардуш кор мекунад занг занед. канечкаи машуткаи 41 машуткаҳои Ленский район 10 минут пас миянд мега ва машуткаҳо мошинои шаҳри Душанбе 3 минут пас меоянд. документҳо сатфоиза мактаб, масҷид, мағозаҳо қарибай муомилаи хубам дора. 180 000 сомонӣ мега савдои фасонам мекунанд. бачаҳо навор пашти тамом мешавад. лайкҳоро монед, подписатсияро фуромӯш накунед. ҳамин канали хонатеҷе баъри шумо мақсад меҳнат мекунад. пабратски меҳнатҳоро қадр карда монем бачаҳо азиз. чизе дорен дар WhatsApp роӣ кунед реклама карда фурӯша мегзорем. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар 102 микрорайон
зарафшонда қарор дора. 300,000 сомон нархи квартира, 3 этаж, 54 квадратный метр. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp занг занед. Ногуфтанам она ки хона коробка пеши инфексиони Банлиса, мактаби Садиқ ҳаст. Рӯпаруш донишгоҳи Хирусӣ ҳастай. Алиша мешава бо ҳавлӣ, хонаи назди ҳавлигӣ дар территорияҳои южнӣ боша, мяскомбинат боша, хитои бузург боша, поёни корвон боса, айдароза дарун боша. Хулас ду мошин дорем мега Camry D нархш 100,000 ва Honda нархш 46,000 сум. мехоҳем ба хона алиш кунем. Хона дар Душанбе боша, агар замини или сексия фарқ надора, соколни набошане ки мега мақсад ки хонатона ба ҳамин мошиномон алиш мекунем. касоне ки хонаҳотона тариқи алишӣ ба ҳамин мошино ният дорен, ина акада занг занен. боз мега яктага астраҷӣ ҳам дорум мега. мақсад касида дар корай, ина марамат пешниҳод кунен, хонаҳотона мегирем меган. акада занг занен, рақами WhatsApp 2420. Range Rover роӣ кардан ки солиш 1998, моториш 1.8 краскаи сирх, объёми 1.8 хати 34 бензин газ. дар Душанбе нахаду 30,000 сум нархш муомила дора. WhatsApp шон 887 ахираш 8777 занг занен. балоно 80%, документо то 04/2025 ҳастай. мотор нав кадаги, хадавои 100%, аккумулятор нав, бензин газ, краска талаб нестай мега. состоянии чоткида қарор дора. лайко рамонен, поделиться кунен, подписаться кунен. бачаи азиз, бари шумо лубои химата мекунем. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайко рамонен, максимални подписаться кунен, зиндаву сарбаланд бошед.